иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70. бинандагони арҷманд салом. пешниҳоди шумост нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. бо тамошои барнома шумо имкон доред оиди баъзе аз ҳодисаву воқеаҳои ҷиноятӣ ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ки дар давоми як ҳафтаи охир мақомоти корҳои дохилӣ дар кишвар ошкор намудааст маълумот гиред. дар студия бо шумо Таваллузода Моҳрухсор. бемасъулиятии волидайн ноболиғон даст ба ҷиноят заданд. дар ноҳияи Балҷувон муносибатҳои сард миёни зану шавҳари собиқ ба фоҷиаи гӯшношунид анҷомид. آمدم ارگوانی من در آمدم در حیات برای کشه همه خلا زدم در من کشه رفتم در حیات را برگردن زدم. مصادره نزدیک به 4 کیلوگرم حشیش در شهر ترسونزاده. 4 کیلو بود 48 سوداش کردم 4 از 1 کیلو زور رو باید میده 8 қаллоби макор мебел омода мекунам гуфту мизоҷҳояшро фиреб дод. шарҳин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. амалу кирдори зишт ва хусумату бадбинӣ дар оила анҷоми хуб надошта ба вайрон гардидани талаботи қонун ё содир шудани ҷиноятҳои махсусан вазнин оварда мерасонад. дар ноҳияи Балҷувон муносибатҳои сард миёни зану шавҳари собиқ ба фоҷиаи гӯшношунид анҷом ёфт. ҳамсар аз ҷониби шавҳар ва худи шавҳар аз ҷониби бародари ҳамсараш бо истифода аз корд ба ҳалокат расонида шуданд. шарҳи ҷиноят дар гузориши ҳамкоронамон. дар заминаи муноқишаву ҷанҷолҳои оилавӣ ки аксаран вақт омили сарзадани ҳодисаҳои нохуш содиршавии ҷиноятҳои вазнин гаштааст, бетарафиро ихтиёр намудани атрофиён низ боис мегардад. чунин як фоҷиаи даҳшатангез дар ҷамоати деҳоти Сайфраҳими ноҳияи Балҷувон ба вуқӯъ пайваст. дар рафти бурдани корҳои тафтишотӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд Хоҷаев Абдулфайз соли таваллудаш 1984 сокини ноҳияи Восе санаи 6 апрели соли равон ба манзили истиқоматии собиқ ҳамсараш Шами Гули Неъматулло соли таваллудаш 1997 воқеъ дар деҳаи Шағмони ноҳияи Балҷувон бо мақсади аз сари нав зиндагӣ намудан омада аз ӯ хоҳиш менамояд ки ҳамроҳаш ба хона баргардад, аммо баъди шунидани ҷавоби рад байнашон муноқиша сар мезанад. Хоҷаев Абдулфайз қасдан бо корди дар даст дошта якчанд маротиба ба бадани ҳамсари собиқаш зада ӯро аз пой меафтонад. дар ҳамин ҳолат дар ҷои воқеа ноболиғ Эмомалӣ Неъматулло соли таваллудаш 2005 ки бародари Шами Гули Неъматулло аст ҳозир шуда мебинад ки апаш бо ҷароҳатҳои вазнин аз зарби корд гирифтааш дар ҳолати вазнин қарор дорад. бо дидани ин манзара дар ғазаб гашта кордро гирифта ба бадани Хоҷаев Абдулфайз якчанд маротиба зарба мезанад ва худи ҳамон лаҳза Эмомалӣ Неъматулло ҷои ҳодисаро тарк менамояд. Хоҷаев Абдулфайз ва Шами Гули Неъматулло ҳангоми ба беморхона интиқол додан дар роҳ ба ҳалокат мерасанд. бетарафии шахсони пуртаҷриба, хешу таборон ва умуман ҷамъият ки метавонистанд ҷараёни ин моҷароҳои оилавиро пешгирӣ кунанд, имрӯзҳо боиси сарзадани ҷиноятҳои вазнин дар ҷомеа гаштааст. آمدم ارگوانی من در آمدم یعنی فریاد برای کشه همه خلا زده بعد من کشه رفتم یعنی فریاد زد برگردنش زدم از روش در شکمش
نسبت امام علی نعمت الله در پروکراتورای ناحیه بلجوان پرونده جنایتی با ماده 104 قسم 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. معاملات غیرقانونی و پهن و فروش ماده‌های نشه‌دار یکی از مشکلات جهان امروز بوده، چنین یک تجارت خطرناک باعث ضعیفی روح و عصب میلیون‌ها ساکنان سیاره و فوت زیادی آدمان می‌گردد. در سمت مبارزه بر ضد گردش غیرقانونی ماده‌های نشه‌دار، شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر ترسونزاده نقش نمایان دارند. ضمن دایر نمودن عملیات مخصوص از جانب کارمندان بخش مبارزه بر ضد گردش غیرقانونی مواد نشه‌دار شعبه مذکور، شهروند عبدالرحیم سیداحمدوف سال تولدش 1970 استقامت کننده دهه تودکفش شهر کلاب با جرم انتقال غیرقانونی واسطه نشه‌دار بازداشت گردید. هنگام کافتکو از بارخالته گمانبر شده 3 کیلوگرم و 808 گرم واسطه نشه‌دار حشیش دریافت و مصادره کرده شد. خوشبختانه این هدف ناپاک گمانبر عبدالرحیم سیداحمدوف عملی نگردید. این کلاب اومدم، مواد مخدر داشتم، اومدم همینجا قضیه کس بود که سودا میکردم، در قبیل کار کنید نیسته خالدیدم. همون 4 کیلو بود، 48 так سوداش کردم. هم 4 از 40,000 رو باید میدادم، 8,000 میمونده. 8,000 شما دا فروده میمونده؟ چالاکی و قویرادگی کارمندان میلیسیا به این نشه‌جلاب امکان نداد که به مقصد خویش برسد. قید کردن به مورد است که همه گونه عمل و کردار جنایتکارانه که خطر به حیات آدما و جامعه دارد دیر یا زود آشکار و شخصان جنایت پیشه پاداش خود را خواهند گرفت. فعلا نسبت بازداشت شده برای این کردار جنایتیش پرونده جنایتی آغاز شده، تفتیشات پیشکی ادامه دارد. милисияи пойтағ аз боздошти як нафар авонфиреб хабар медиҳад. ин қалоб худро таъмиргари манзилҳои иштиқоматӣ муаррифӣ карда ву маблағҳои шаҳрвандонро гирифта ваъда медодааст, ки хонаҳои онҳоро таъмири капиталӣ мекунад. аммо пас аз гирифтани маблағ фирор намудааст. гузориш дар ин хусус. با دامن پهن نمودن شبکه اینترنت و پیشرفت تکنولوژی، اصولهای نوی جنایت قلابی نیز در جامعه ظهور نموده ایستاده است. گمانبران جنایت قلابی با استفاده از شبکه‌های اجتماعی اینترنتی شهروندان را به دام فریب کشیده از این حساب فایده به دست می‌آورند. در نتیجه دایر نمودن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه، شهروند رجبوف معروف عبدالرشیدوویچ سال تولدش 1987 استقامت کننده جماعت دهات سیمیگنج شهر وحدت که پیش برای صادر نمودن جنایت قلابی سود شده است، باز با همین جرم دستگیر کرده شد. نامبرده با مقصد به دست آوردن فایده پولی در شبکه اجتماعی اینترنتی سومونتیجی صحیفه خود را همچون تعمیرگر میبل کشوده با استفاده از باوری شهروندان به جنایت قلابی دست زده است. رجبوف معروف به میزاجان خود را دیرکتر جمعیت دارای مسئولیتش محدود سامانتور معرفی نموده برای تامین منزل‌های استقامتی آنها با رخت خواب و جوان از کاررفتگان مبلغ‌های کلان پول گرفته فریب داده است. از کردارهای مردم فریبانه نامبرده 5 نفر شهروندان جمع به مبلغ 100,000 سومانی ضرر دیدند. از جمله نامبرده 27,400 سومانی و 1,100 دلار آمریکایی شهروند بابوخان و لیلا ساکن شهر دوشنبه را با وعده ساخته دادن رخت خواب، جوان و دیگر اشیاءهای ضروری به دست آورده با منفعت شخصیش استفاده نموده است. برای چی کارمندان میلیسیا دستگیر کردن؟ وقتی که چند فرمایشی که قبول کردم، اما فرمایش‌های قبول کردگی اکثریتش مثلا با آخر نرسوندم، کارو را نیم کلا کردم. مثلا حسابی که قرضدار بودم بعضی یک قسمی پول با فایده خودم استفاده بودم، اما کارو را پورا بود کردن نتونستم. مثلا در طرف اون 2 کیلومتر یک سفر نگاهیتور از کس قبول کرده بودم، موافقی مسئولیت پیشکی در مدت 15 روز باید تیار میشد و مبلغ عمومی شرطنامه 17,000 سوم بود. اون 13,500 سوم قبول کردم. از همین کامپлекتی که سفر نگاهیتوری که باید میبردم 2 شکاف، کمود، تریمو، تلویزیون بردم ولی کراوات نبردم و اون در روی شکاف نبردم. قرضدار که بودم مقصد ما را بود کردن نتونستم کراوات جا. چند مدت وعده کردم از من قریب 1 ماه زیاد گذشت. وعده کردم پول یافتم که اون کار بود کنم باقی مونده شد. مقصد مجبور شد شکایت کرد. با پیشنهاد مطلب مذکور از شهروندان خواهش می‌نماییم که به چنین شخصانی مردم فریب باور نسازند. اوید به حالت مذکور پرونده جنایتی آغاز گردد، تفتیشات ادامه دارد.
мақомоти корҳои дохилӣ дар ноҳияи Сино 2 нафар ноболиғро бо ҷурми роҳзанӣ боздошт намуданд. гумонбарон шабона ба сокинони пойтахт дар афтода телефонҳои мобилӣ ва маблағҳои онҳоро аз они худ менамуданд. аз ҷумла ин 2 нафар ноболиғ санаи 21 феврали соли равон шабона бо мақсади содир намудани ҷинояти роҳзанӣ, яъне ҳуҷум бо мақсади тасарруфи молу мулки ғайр бо истифодаи зӯроварӣ барои ҳаёт ва саломатӣ хавфнок ё таҳдиди истифодаи зӯроварӣ ҳангоми дарсуроғаи шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Ҷабур Расулов назди бинои рақами 47 қарор доштанашон ба шаҳрванд Таваллоев Далер Сафаралиевич ҳамла намуда, номбурдаро зери лату кӯб қарор дода. як адад телефони мобилии тамғаи лелнон ва арзишаш 900 сомонӣ, маблағи пулии 300 сомонӣ ҷабридаро тасарруф намуда, аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. бо ин кирдорашон гумонбарон ба ҷабрида ба маблағи 1200 сомонӣ зарари молу мулкӣ ва зарари ҷисмонӣ расонидаанд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати ноболиғон бо дастрасии моддаи 249 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, тафтиш пешакии он идома дорад. дар прокуратураи шаҳри Гулистон ҳодисаи ҷиноятие тафтиш мешавад, ки ба низоми бонкдорӣ тааллуқ дорад. аниқтараш иҷрокунандаи вазифаи роҳбари маркази хизматрасонии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи бонки Авранг дар шарики адрасмони шаҳри Гулистон Одирмато Ҷурабек соли таваллудаш 1996 пардохтпулӣ барои қарзҳои кредитӣ 47 нафар мизоҷи бонкро, ки маҷмуан 291,471 сомониро ташкил медиҳад, аз они худ кардааст. гумонбар шуда фаъолияти хизматиашро соли 2018 аз вазифаи эксперти қарзӣ оғоз ва моҳи августи соли 2021 муваққатан ба вазифаи иҷрокунандаи роҳбари маркази хизматрасонии бонки Арван дар шаҳраки Адрасмон таъин шудааст. бо мизоҷо ҳамихе галзоном карда будем ки вақте ки ваё оилави россияндаян ваё аз Россия ба карти Душанбе Сити ман мепатифтам, ман бояд гирам пула касса спорида расми чека вода равона кунам. ман ин хеле накардам, чунки уже аз дигар ҷо қарздор шудам. вақте ки ваё роӣ мекардам мегирифтам дигарода дигар қарзода медодам. бо ҳамин тартиб рафта рӯз ба рӯз қарзо зиёд шуда то ҳамин рӯз 290,000 сомонӣ қарздор шудам. аз они худкунии маблағҳои бонкиро раёсати бонки Арван муайян ва барои чораҷӯӣ ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ирсол намудааст, то ин ки зарари моддӣ ба бонк ва муштариёни бонк расонида шуда барқарор карда шавад. тавре тафтишоти пешакӣ иттилоъ медиҳад, аз давраи роҳбар таъин шуданд ин замон, яъне аз моҳи сентябри соли 2021 то аввали моҳи марти соли 2023 гумонбаршуда Ҷурабек Одирматов бо истифода аз ваколатҳои мансабӣ маблағҳои аз тарафи мизоҷон барои баргардонидани қарз спорида шударо ба сурати ҳисоби бонк нагузаронида, минбаъд ғайри мақсаднок аз тарафи ходими бонк аз худ карда шуданд, ки боиси қарздор мондани шаҳрвандон аз бонк шудааст. гумонбаршуда Одирматов Ҷурабек Хушмаматович ҳамчун иҷрокунандаи вазифаи роҳбари маркази хизматрасонии бонки Арванди шаҳри Гулистон дар ҷамоати шаҳраки Адрасмон дар фаъолияти худ ҷинояти дар моддаи 245 қисми 4 банди б-ро содир кардааст. аз 47 нафар мизоҷони бонки мазкур зиёда аз 291,000 сомонӣ маблағҳои қарзи асосӣ ва фоизҳои ҳисобшударо қабул намуда ба хазинаи бонк наспорида ба манфиатҳои шахсии худ сарф кардааст. гирифтани қарз, интиқоли маблағ ё амонатгузорӣ дар бонкҳо аз ҷумлаи боэътимодноктарин хизматрасониҳои бонкӣ мебошанд, ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ дар тамоми минтақаҳои ҷаҳон васеъ истифода мешавад. сӯистифода аз ин гуна хизматрасонии боэътимод заминаи ҷинояти мазкурро гузоштааст. барои дучор нашудан ба чунин ҳолат шаҳрвандонро зарур буд аз ходими бонк расиди пардохт талаб намоянд. кормандони сайраёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилӣ зимни доир намудани чорабиниҳои мақсаднок дар бозорҳои ноҳияи Рашт ва Тоҷикобод ҳолатҳои зиёди қонуншикании баъзе аз масъулин ва савдогаронро ошкор намуданд, ки чунин хунукназарӣ метавонад ҳар лаҳза боиси сар задани ҳодисаҳои сӯхтор гардад. аз рафти ин санҷишҳо ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. ҷиҳати таъмини бехатарии молу мулки соҳибкорон аз ҳар гуна ҳодисаҳои фавқулода бахусус ҳодисаҳои нохуши сӯхтор пайваста аз ҷониби масъулини сайраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ тадбиру чораҳои зарурӣ андешида мешавад.
дар ин замина амалӣ намудани корҳои ташвиқоту тарғиботӣ ва профилактикӣ оташнишонӣ ва саривақт ошкору бартараф намудани камбудиву норасоиҳои зидди сӯхторӣ дар бозору марказҳои савдо яке аз омилҳои асосии кафолати ҳифзи ҳаёту саломатии савдогарону харидорон ва таъмини амнияти молу мулки тоҷирону соҳибмулкон аз нобудшавӣ дар оташ ба ҳисоб меравад. маҳз бо ҳамин мақсад роҳбарияти сароясати хадамоти давлатии оташнишонӣ аз ҳисоби мутахассисони шуъбаҳои мухталифи дастгоҳи марказии сароясат гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуда дар бозору марказҳои калони савдои шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ корҳои ташвиқоту тарғиботӣ ва профилактикии оташнишонӣ ташкил ва гузаронида шуда истодааст. аз ҷумла чунин чорабиниҳои зидди сӯхторӣ аз тарафи кормандони сароясат дар якҷоягӣ бо нозирону муҳандисони шуъбаи хадамоти давлатии оташнишонии минтақаи рашт бо истифода аз нақлиётҳои оташнишонӣ дар бозори марказии ноҳия мансуб ба ҷамъияти матлубот ва бозори сомонёни ноҳияи тоҷикобод доир карда шуд. зимни баргузории корҳои профилактикии оташнишонӣ ва ташвиқоту тарғиботӣ муайян карда шуд ки новбаста аз таъкидҳои доимӣ ва чораи тадбирҳои андешидаи кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ аз беаҳамиятию бепарвоии масъулини бозорҳо ҳанӯз ҳам камбудиҳои зидди сӯхторӣ ҷой доранд ки чунин ҳолат ҳар лаҳза метавонад боиси сарзадани ҳодисаҳои нохуши сӯхтор гардад. аз ҷумла дар роҳравҳои дохили бозорҳо барои аз боришот ва нурҳои офтоб ҳимоя кардани худ соҳибкорону савдогарон дар байни растаҳо ва назди нуқтаҳои савдо аз ҳар гуна плёнкаву маттоъҳо истифода мебаранд ки дар вақти сӯхтор онҳо ба зудпаҳншавии оташ мусоидат менамояд. дастгоҳи ягонаи қатъкунандаи барқ мавҷуд набуда инчунин санҷиши муқовимати рӯйпӯши ноқилҳо ва кабелҳои барқӣ гузаронида нашудаву коршоямии онҳо муайян нагардидааст. сипарҳои оташнишонӣ аз рӯи меъёр бо олоту воситаҳои аввалиндараҷаи оташнишонӣ таъмин карда нашуданд. нуқтаҳои савдои ҳудуди бозорҳо бо деворҳои зидди сӯхторӣ ҷудо карда нашудааст. дар гирду атрофи бозорҳо сохтмони ошхонаҳо ва дигар нуқтаҳои хӯроки умум бо дағалона вайрон намудани талаботи қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор аз ҷумла бо риоя нашудани меъёр ва фосилаҳои зидди сӯхторӣ фаъолият доранд ки онҳо бо дигар мағозаҳо ва нуқтаҳои фурӯши матоъҳо хавфи бевоситаи сӯхторро таҳдид менамоянд. хатҳои ҳавоии барқӣ дар аксар қитъаҳо ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ набуда ҳангоми вазидани шамол эҳтимолияти расиши кӯтоҳ ва ба амал омадани сӯхторро дар пай доранд. бархилофи қоидаҳои амалкунанда дар гирду атрофи бозорҳо миқдори зиёди нақлиётҳо гузошта шудааст ки барои ҳаракати озодонаи нақлиётҳои оташнишонӣ дар мавридҳои зарурӣ монеа эҷод менамоянд. дар рафти гузарондани корҳои профилактикии оташнишонӣ ва ташвиқоту тарғиботӣ аз тарафи гурӯҳҳои кории сароясат зиёда аз 100 манбаъҳои хавфи сӯхтор дошта ошкор ва безарар гардонда шуданд. инчунин 42 хатҳои гуногуни интиқолдиҳандаи ҷараёни барқӣ ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ набуда қатъ карда шуда роҳҳои ҳаракати нақлиёт дар ҳудуд ва гирду атрофи бозорҳо бо истифодаи нақлиёти оташнишонӣ аз ҳар гуна монеаҳо озод карда шуданд. ҳамчунин пештахта ва соябонҳои дар роҳравҳо ва байни растаҳо буда ки фосилаи меъёриро вайрон менамуданд бартараф карда шуданд. илова бар ин бо мақсади баландбардоштани маърифати ҳуқуқӣ бо 233 нафар роҳбарону масъулон ва соҳибкорону савдогарони бозорҳо дастуру суҳбатҳо доир ба риояи қатъии талаботи қонуну қоидаҳои назорати давлатӣ бехатарӣ аз сӯхтор ташкил ва гузаронида шуданд. дар баробар ин амрномаҳои мақомоти назорати давлатӣ бехатарӣ аз сӯхтор бо маҷмӯи чорабиниҳои муҳими зидди сӯхторӣ ба роҳбарони бозору марказҳои савдо супорида шуданд. ин буд гузоришҳое ки мо таҳиягарони барнома имкон ёфтем барои шумо бинандаи азиз манзур намоем. аз хатои дигарон ибрат гирифтан ва роҳи дурусти зиндагиро интихоб намудан комёбии шумост. то дидори навбатӣ хонободу сарбаланд бошед. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.